салом дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта чизҳои равонкаранкӣ пешкаштон мегардонем. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. ҳатман видеода лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. ва бародароне ки бори аввал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерҳои рӯи экран имо ватсап ҳастай, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки дар Россия қарор доред, YouTube соз кор намекунад, дар телеграм канали мо даромада обуна шавед. Силкаша дар ҳамаи видеоҳо дар комментария мегузорем. обуна шавед. чизе ки дар YouTube мегузорем дар телеграм ҳастай, метавонед бохабар шавед. чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед. ВАЗ 2107 аст бародаро. сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин бародар состояниш 100%, мотор, коробка ходовой ҳама соз, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. бе ягон расходи камбия бародар, фақат мешини ҳай механик қарор дорад дар Федератсия Россия бародар, дар Калужская област, город Балабан. нарша бародар 122 000 рубл мега. харидори аниқ боша бо камтар муомила дора. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон масалан мошинои советскӣ дар Тоҷикистон алиш мешавад. касоне харидор ҳастед ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародар Volkswagen аст. соли 2014, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошини нахаду бародар ҳама 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нақша 65 000 сомон мега. харидори аниқ боша савдо мешавад. варианти алиширам ҳаста бародаро ки ба сечка алиш мешавад. касоне харидор бошед, рақами рӯйкунанда занг занед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯйкунанда ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Танген аст. солиш 2007 сол, сӯзишвориш гази бензин. состояние мошини нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. ходовой ҳамаш созай. камбудиш ҳамин ки бародар ҳуҷҷатҳои солонаш ПЧГ дигар ягон камбудӣ надорад. мошин бе ягон расхода мегирӣ бародар, фақат ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. наша 24500 мега бо савдо мешавад. бародарони харидор бошед, марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Toyota Corolla 1 аст. соли 2007, сӯзишвориш газу бензин. моториш бародаро 1.5, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. ҳуҷҷатҳои мошин бародаро ҳастанд 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километрда. нақша 50 та мега. бародарони харидор бошед, рақами рӯйкунанда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародаро якта аппарат аст, мақсад барои бизнес кардан. аппарат состояниш бениҳоят хуб аст. аппарати собунбарорӣ
якчанд намуди собун мебарора. мақсад кардаме ки бизнес кардани бошӣ метавонӣ ки ҳамин аппарата харидор кунӣ. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ састани аппарат бениҳоят хуб. Нарша бародор 14 та мега срочно сум дар кора бо камтар савдо мешавад. касоне харидор бошед рақамҳои рӯякунанда занг занед. бародаро газ 53 пристаги будан марҳамат. солиш 88 сӯзиш фурӯш бензин састаниш бениҳоят хуб. мошин бародаро нахадои ҳолати корида қарор дорад дар шаҳри душанбе. наша 27 та мега мошинхари ане боша мега биёя мошина айпеш бина ҳайкина маҳқурша бо савдо мешавад назди мошиндар. касоне харидор ҳастед барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯякунанда занг занед маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин хона замин квартира се барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.